Салом алейкум. Мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Видеообращение ман именно барои Муҳаммад Иқбол. Муҳаммад Иқбол, дар ин ҳаёти дурӯза як бор хата мард ҳисоб кун. Агар ту мард бошӣ, мо мардуми шарифи Тоҷикистон медонем ту як лох ҳастӣ, ту як номард ҳастӣ, ту як курнамак ҳастӣ, ту як шайтон одам ҳастӣ. Ту последний маморозкаи. Муҳаммад Иқбол, ман талаб намекунам ай доходи интернетат охири сола. Ман як гражданин, ман ҳақ дорам. Ту бояд ба тамоми саволои ман бояд ту ҷавоб бидӣ. Ай доходе ки ай мардум ту талбидеси. Мада фақат моҳи декабр ира ҳама мехоҳад. Мардум комментарияда менависанд, лекин шумо удалид мекунед. Ҳеҷ яқуратат намекунанд. Устодат менависанд ки дар ин мо чанд сум ҷамъ шид. Агар мард бошӣ, мардча як бор агар мардча дар ин ҳаёт, эй номард, эй малакасос, эй чурбан, дар моҳи декабр чанд сум мардум ту дар рӯӣ кардиянд ва гиҷо ту далбаёб расходш кардӣ пула. Чанд сум? Муҳаммад Иқбол, бо мегӯмад мо дар дунёи имрӯз ҳастем, фардо нестем. Ту ҷавоб медиҳӣ. Ту дар ин дунё ҷавоб надиҳӣ. Ту дар он дунё ҷавоб медиҳӣ. Муҳаммад Иқбол, дӯстони азизи ман, як бор талаб кунед шумо гиҷо мешавад пуле ки талаб кесанд, талбидесанд. Ранги дига давлатҳо талаб кунед. Эй хоино, дар ин ҳаёт бо мегӯмтон мард шед. Ақлан як бор, эй номардо, эй курнамако, садқаи шири сафеди модари тоҷик кунад шуморо, муттаҳамо, дуриябозо, вы хуже проститутка, чёрт побери. Эй барсик, Муҳаммад Иқбол, барсик, мард шуда ҳаёт. Як бор ақлан, як бор дар ҳаёт, як бор хата мард ҳисоб кун. Як бор гуфтесам, эй ҳайвон, як бор ақлан.